нархи ин хонаро арзонтар кардаем. Марҳамат, духонагаи пурраи фурӯшӣ ки ҳар ду ҳуҷраяш ва ошхонашам низ реза дорад, дар ошёнаи паст дар дуюм ошёна суруғашро нишон медиҳем. хона дар гардиши Ленинград ҷойгир аст. Аз ин тараф гардиши фабрика роҳ ба сӯи мости 46 микрорайон, аз ин тараф роҳ ба сӯи маркази ноҳияи Рӯдакӣ. хонаи фурӯшимон дар мана ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир мебошад. бисёре баъд гап мезанем, рафтем. подъезди бино албатта ки корҳои таъмирӣ ҳоло идома дорад. дӯстони азиз ва марҳамат, худи хонаи фурӯшӣ. якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра, ошхона, ҳаммом ва ҳоҷатхона. духонагаи пурра мебошад бо масоҳати бениҳоят хуб 67 метри квадратӣ дар дуюм ошёнаи бинои новостройка. ошёнашам ошёнаи хуб аст. худи бино аз 9 ошёна иборат мебошад. дар гардиши Ленингради ноҳияи Рӯдакӣ ҷойгир аст. дар наздикиаш ҳама чизҳои даркорӣ қарор дорад, аз ҷумла мактабҳо, боғчаҳои кӯдакона, масҷид, коллеҷи тиббӣ, бозорчаи фабрика, бозорчаи Ленинград. бо воситаи нақлиёти ҷамъиятиам умуман мушкилӣ нест. ҳам ба тарафи шаҳри Душанбе, ҳам ба тарафи ноҳияи Рӯдакӣ бениҳоят зиёд мебошад. нархи хона бошад 440 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ватсап доранд. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. ва ба ҳамин авормон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.